Ассалому алайкум, дӯстон. Ҳол дорам, хуб ҳастед, сиҳат, саломат. Рӯзи якшанбе, рӯзи бояд истироҳатӣ бошад, лекин ба дав намеравед, нағз мекунед. Барои чӣ даҳко шумо ин дав, ин раҳу нораҳа, хунуку шамол, болош ба ҳозир маска ё ин дасто ях кардаги, перчатка гирифтан дар кор. И саҳар 5 кади ҳес, шаб ба нисфи шаб кор ба дер моми, ҳамин қадар проблема бо одамо. Ако имрӯз кам давидиду, ако сус давидиду. Ба шумо чӣ дар корам ин, дӯсто? Хуб мекунед, ки ба дав намебаравед. Ин аҷиб аст, ин хеле хуб аст. Барори кор, саломат бошед.